Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахште J. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори тоза, навории нав, мошинои нав қабул кардем ки пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон реклама, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp мо рӯй мо дар видео оянда фурӯшда пешкаши харидорон мекунем. Дар имрӯза навор аст дута опелои хайчибе ки бо нархҳои арзон BMW ҳастай C69 беҳтарин ва Hyundai Avante ва ҳастай сечкаҳои простой объёмни бо нархҳои арзон Toyota ва мошинаи советский дигар навъи мошиное ки арзон. Ятая дигари хеле прицепи барои занбур мене ки ҳастай тилишка қати занбуруш ки як бизнеси тайёр ҳастай. Барои видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст дар видео оянда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 164 сомонӣ. Навора сар мекунем, маромад рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастай ба дрон BMW C series ҳастай ки светои сафед соли барои 6 1994 ҳастай ки мошина полни худ 2003-2004 кадагиан. Бензин газ кор мекунад, гази евро 4 дорад. Мошина полни худ ҳамончо айсар кардага сабад фильтрои газаш айсар кадаги, фильтрои бензин насос ҳамаш айсар кадаги, коробкаш механика ҳолаташ беҳтарин, 4 та балон 80% люк дорад, салон тоза, пусидаги ҷадаги сарафи умуман надорад. Мошин ягон вақт такси гаштаги нестай. Мошина нав краска кадаме, краскаи вагони заводской мегад 5500 сомон мегад нав краскаш кадем, яъне ки краскаи заводской ва полировкаш ҳам мегад нав каде, гидронасос, гидроусилитель ҳамаша мегад нав кадаги. Чихолои пачка задага сабадрон ягон камбудӣ надора ва свечаҳои BMW айхидаш радной мегад нав часпондагай, як донаш 40 сомон аст сабадрон ки свечаҳои BMW ҳамаш нав часпондагай ва лавабоёшам ҳамаш нав задага саба лавабои пачка. Мошин обшим полни худ расход кадаги аст ки дигар расход мекунед, фақат мегирен газ метин. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи арзон ки 24000 сомонӣ срочна сум дар кора. Срочна мегад пул дар кора бо ягон сумша арзон мекунем 24000 сомонӣ ки мошинчае ки расход кадаги ҳамаш тайёрае. Якум рақамошо рақамои Тоҷикистон ҳастай кор мекунад ва дуюм рақамошо номери Россия ҳастай ки дар номери Россия ҳам кор мекунад, ҳам WhatsApp ҳам пайваст дорад. То қас суми холӣ гуфта касе маромад мошинчаи арзонам айда саде мошин дар Душанбе 24 та савдо дорад. Дӯстони азиз, шумо дам агар ҳам хеле мошинои фурӯшӣ бошад, агар ё хона, замин, квартира маромад рой кунед, мо фурӯшда мегузорем. Мегзарем ба дуюм техникаи фурӯшӣ. Прицепи фурӯшӣ ҳастай ба дрон ки барои занбурҳо барои 42 оила занбур ҷо дорад. Намедонам тилишка мегӯем, масалан ягон контент мегӯем ё ки прицеп мегӯем, яъне ё ки вагон мегӯем барои занбур 42 ҷои оила барои қутӣ тайёр барои занбур ҳастай. Сайзаш мега беҳтарина, оҳанаш мега союзния боқувватай, балоношам дам дорад, дам кадага ба дрон мошинами тайёрай. 42 қутия мега хелешинаи замин дағайдага мегирем, рост мекунем, як бизнеси тайёра ки срочна фурӯхта мешавад. Нархаш мега 35000 сомонӣ аст, бо кадоме ки мегирад бо ягон сум муомила мекунем. Дарозиш мега 388 қариб 4 метр, барош 241 қариб барош 3 дарозиш қариб ки 4 астай. Сайзаш мега беҳтарин, фақат як краскаш мекунен, оҳанош хеле бахваз союзния 42 дона мегад барои ҷои қутии оилаи занбур дорад. Дар ноҳияи вахши шаҳри Бухтарда айни ҳол қарор дорад. Кадоме ки дар ин бора агар маълумот дошта боша, агар ки мефаҳмад барои чиай, ина рақамошон аст каса тисела пайсели кор мекунад, бо арзон мешавад. Дӯстони азиз, ин бизнес тайёрае. Дар дуруни занбура сар метавӣ форек ҷои бурда овардан, мисол асалша фақат мефурӯшем. Агар ягон маълумотои иловагӣ хоҳед, ина рақамошон аст каса тисел кор мекунад, бештар маълумотша гирен. Ҳолаташ мега беҳтарин тайёрае, мегири кора сар мекунед. Маромад занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳам. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Avento ҳастай ба дрон ки 69 беҳтарин соли барои 6 2011 солае ки сӯзишфурӯш бензини холияе. Объем мотор 1.6 литра, коробка автоматай, сайзтари мошин ба дрон бениҳоят тоза, ягон камбудӣ надорад. Мошин полни худ комплектация. Кондитсионер
електропакет, мултирол, подогрев сидений, климат контрол, ҳуҷҷатош 8 моҳи дига, баллонош пачка, ходовой кадагӣ, мошине ки мисол тозак мошини бадро беҳад кам гаштаги астай. мошина мегӯяд навине ба қариб мегӯяд мисол дар ҳами лакаленхуша часп монда барои ширкат пайваст карда хоин мисол намекунед хоин ҳами хел ҳай мекунеша яке мисол кори тайёра нахоҳед мисол мегирен мебуренша қайд ягон камбудӣ надорам мошина мега ҳар кас ай кадаги неста фақат ҳамун соҳибашу худашон мошини бадро ҳам алишӣ ҳаст ҳам фурӯшӣ кадоми сумкати мегира 110 000 сомонӣ аст бо арзон мешавад кадоме ки алиш мекунад ба мисол хона ва ёки кемри секати алиш ба кемри со ёки ба хона аз душанбе буда хонаи замина квартира хай пешниҳод кунем барои хона гуфтаги астаем нагуфтем квартира хона обшим ба кемри секати ёки ба амин квартира хонаи душанбе буда алиш мешавад боли шумода сумметиян ин мошин бадро айни ҳол дар душанбе дар аэропорта қарор дорад ин ҳамин рақамҳо шуда рақамҳои Россия пайситани кор мекадомитон ки мехарен аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирем мошини полни худ фул тоза ҳама чӣ дорад 2011 сола бе камбудӣ ин таърифе ки арзанда дар рақамҳошон занг занед шумо ҳамаша фаҳмода метавонед алиш ва ба мошин ҳам ба квартира ҳам ба хона мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla D бадрон дубайский светои сафед соли 6 2009 солае ки судишфурӯши бензин газ ҳардаш кор мекунад мотор экономни прасто 1.5 литраи коробка механика ҳолати мошин беҳтарин мошин раднои краска сафед салон тоза электропакет кондитсионер диска хай баллон нав полни худ ҳолаташ бениҳоят тоза айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 74 000 сомонӣ ки бо арзонтарам мекунанд ва алишам мешавад ба ягон сечкаҳои объёмни коробкаш автомат бошад тоқа сечкаи объёмни ва коробкаш автомат ба ҳамин хел мошин алиш мекунанд дигар хел сечкаҳои простои механика не объёмни автомат мошин бадрон хай сасияни истифода аст кадоми сумкате мехоҳад арзон мекунад кадоме ки алиш мекунад ба гуфтаги мошини мо ина рақамҳо шуда мегафон илтимос одамони коргаре мега беҳуда нороҳат накунед фақат одамое ки ҳамхайли объёмни дошта бошанд не ки кадоми сумкати мегирад марамат хай хафа нашед кадометон мехарен рақамҳо шуда тамос гиред мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст бадрон сечка соли 6 1996 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад объём моторша 2 литр гуфтааст коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин раднои краска бадрон инам хеле сайстени астае ки нахадоа мега соҳибаш омада бинен хай 4 та баллон барадорум яъне ки лисияи қариб простой баллон мекунем 50% 4 диска дорад раднои краска салоншам тоза ва мошин бадрон дар шаҳри хуҷанди бостони айни ҳол ва фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ ки бо арзонтарам мешавад 30 000 сомонӣ мега кадоме ки наличкати мегирад бо арзон мекунанд ака камбуди мошина гуфтаги неста хай мумкин ягон меличовка корам дошта боша нашуд хадовои ҳуҷҷат ин чизо ягон чи гуфтаги неста кадоме ки агар аз шаҳри хуҷанд бошад ки рафта тонед рақамҳошон тисела кор мекунад рафта бинен арзону савдо дар назди капоти мошин дорад мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia бадрон светои сафед соли 6 1995 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ҳуҷҷатҳои мошин мега 2 моҳи дига мондаги аст мошин мега ҳолати шуда аст баллоншам ҳолати корӣ салоншам тоза чихолои нав магнитофон хай мошинча нахадвай бисёри баъд арзон намешавад мега соҳибаш ягон камбудӣ надорад айни ҳол қарор дар шаҳри душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 11 000 сомонӣ агар ҳамин некси савдо нашида бошад метавонед ки савдо карда гирем барои нархшам арзона хай састенишам состохтеста дӯстони азиз рақамҳошон дар поини видео аста мегафон кадом метавонад агар наличи харидор бошед марамат тамос гиред то қас сумми холӣ мегад алиш палиш намешавад ва хоҳиш дорем ки лайкҳоро фаромӯш накунед гузорем ба хотири меҳнатҳои мо агар ки имконият бошад навора дар ҳамин инстаграма фейсбука тиктока дар ки ҷое ки ҳамин имконият бошад силкаи навори моро падлисаш кунед ва чӣ намуд маркаи мошине ки ба шумо дар кор ки бошад дар комментария нависен мо агар ёфтем якум шуда шуморо пешкаш мекунем
навора то охираш тамошо кунем. Бо дутаи дигар хечбекҳои арзонам ҳастае. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel хечбек ҳастае бадрон соли барои 1993 ҳастае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин балонош средняя бадрон салоншам хайчиха гӯём. Мақсад тоза ине ки мошина як палисос ё ки як сусу мекунеша барои ки химчистка ягон палисос мекунен. Мошин дар қишлоқа дар ҷо гаштага ки хела чанг гирифта мошина умойка накарда дар шав сурат гирифтиян. Айхе мошин мега хелаш нахадо мега газ меди фақат мисол мошин созае. 93 соли бадрон ки нахадо. Мошин айни ҳол дар Душанбе нархи 16500 сомонӣ астае. Одамони кан карда харидор бошад бия бина мега бо арзонтара мешавад. Дӯстони азиз ин рақамош аста Вавилон кор мекунад. Кадоме ки мехаред марамат тамос гирифта бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Бояд тайга астае бадрон Opel Astra F астае ки дар кузови хечбек светои вишнови олучагӣ соли барои 1993 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошинча хай салон тоза раднои краска балоншам ҳолати кори диска хай обшим нахаду. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷиникул ноҳияи дӯстӣ ва нархаш 15000 сомонӣ аст бо арзон мешавад. Бадрон мошина 10000 сомонӣ мега хадагиам мега ай 10000 сомонӣ боло кунене ки 10000 сомонӣ намешавад. Мумкин хай 11000 мета мумкин ё ки 10.5 ё ки 12 13 мумкин хайра бухто вобаста ай шумо ва ай фурӯшанда мешавад. 10000 мега кадагиам мега мисол 10000 наметия мошин мега нахадоями хел набинем. خب این رقمش هست مگافون کدام تو که میخرین خیلی بر رفته از پیش بینین و سعودی که 93 سال بعد این سایستانی خودشون ایم 18000 15000 هم خیلی نرخ هستن یو میشه 10000 11000 نیستن توش نه خیلی بود دیگه معلومات بیشتر و انیق از رقمای پایین بوده در این موضوع نوار هم ماشین فروشی بود تو ویدیو آینده